11 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти ҳаёти нави шаҳри Ҳисор бинои муассисаи томактабии Сафияро мавриди истифода қарор доданд. Эмомалӣ Раҳмон подшоҳи Тоҷикистон хусомадад бобоҷон ба боғчаи бачагон боғчаи зебо аст. ин надяи бобо аст. бобо инро ба мо дод то бозам хурраму шод. Раҳмат. иншооти навбунёд аз ҷониби соҳибкори ватандӯст Исломиддин Абдуқодирзода дар пайравӣ аз сиёсати маорифпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сифати баланд ва шароити замонавӣ бунёд ёфтааст. дар муассиса 200 кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шуда, барои кор бо онҳо 16 мураббия ва ёварони онҳо, ки ҳамагӣ соҳибтаҷриба ва дорои ихтисоси педагогӣ мебошанд, ҷалб гардиданд. шумораи умумии кормандон дар муассисаи томактабӣ 32 касро ташкил медиҳад. бино дорои 21 ҳуҷраи барҳавои машғулият, аз ҷумла 8 ҳуҷраи хобу истироҳат, ошхона ва иншооти ёрирасон буда, ҳар кадоми он бо таҷҳизоти зарурӣ ва воситаҳои таълимӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. дар синфхонаҳо бо мақсади инкишофи зеҳнии кӯдакон ва тарбияи онҳо дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ шароиту имкониятҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. бинои кӯдакистон бо шабакаи гармидиҳӣ таъмин мебошад. боиси ифтихор ва сарфарозист ки имрӯз бо иштироки ҷаноби олӣ боғчаи бачагонаи мо ифтитоҳ гардид. миннатдории самимонаи худро ба муҳтарам ҷаноби олӣ барои таваҷҷӯҳи хоса ба соҳаи маориф ва дастгириҳои беинтиҳояшон нисбат ба омӯзгор ва соҳаи маориф мерасонам. имрӯз ман ниҳоят шод ҳастам, сарфароз аз он ҳастам, ки насиҳатҳои падаронаи сарвари давлатро шунидам. бисёр тавсияҳои хуб доданд ва ҳамаи тавсияю насиҳатҳое ки пешвои миллат барои ман доданд, сармашқи кори худ намуда кӯшиш менамоям ба боварии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сазовор бошам ва фарзандони ин кишварро дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва эҳтиром ба арзишҳои миллӣ таълиму ва тарбия намоем. кӯшиш мекунем дар боғча ҳамаи кормандони соҳибтаҷриба, соҳибмаълумот ва мутахассисони хубро ба кор ҷалб намоем. маоши баланд барои онҳо ба хотири ҳавасмандии онҳо таҳия намоем. роҳбари давлат дастур доданд ки ба ятимони кул ва кӯдакони имконияташон маҳдуд хизматрасонии тиббӣ ва таҳсили ройгон, инчунин кӯмак барои сару либоси онҳо расонида шавад. мо ин супоришҳоро сармашқи кори худ намуда ба ватану миллати худ хизмат менамоем. дар муассиса раванди таълим ва машғулиятҳо бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шуда, барои бедор сохтани завқи эстетикии кӯдакон толори мусиқӣ низ фаъолият мекунад. зимни боздид аз шароити кӯдакистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта ва имкониятҳои фароҳам гардида баҳои баланд дода, ба соҳибкори меҳандӯст барои иқдоми созанда изҳори сипос карданд. сарвари давлат дастур доданд ки кӯдакони имконияташон маҳдуд ва ятимону бепарасторон бо сару либос ва лавозимоти хониши ройгон таъмин карда шаванд. саҳни бинои муассисаи томактабии Сафия бо дарахтон ва гулу бутаҳои ороишиву ҳамешасабз ороиш ёфта, даромадгоҳи он пештоқи ҷолибу назаррабое дорад, ки бо завқу салиқаи баланд ороиш ёфтааст ва барои бедор сохтани ҳисси зебоипарастии кӯдакон муассир мебошад. ҳамзамон дар саҳни бино айвончаи тобистона барои гузаронидани машғулиятҳо сохта шудааст. соҳибкори ҳимматбаланд Исломиддин Абдуқодирзода иттилоъ дод ки ояндаи наздик барои омӯзгорони муассисаи томактабӣ хонаҳои истиқоматӣ бунёд мекунад. ман ба пешгоҳи миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои дастгирии пайвастаи соҳибкорон ва фароҳам овардани шароити мусоид барои рушди соҳибкорӣ изҳори сипоси самимӣ менамоям. мо низ кӯшиш мекунем бо ташкили ҷойҳои нави корӣ, бунёди иншооти иҷтимоӣ ва рушди фаъолияти истеҳсолӣ дар пешрафти ватани азизамон саҳми арзандаи худро гузорем. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбати самимӣ бо омӯзгорон ва масъулон
онҳоро барои бароҳ мондани таълими босифат, ташаккули шахсият, омӯзиши донишҳои муосир ба хонандагон, тарбияи кӯдакон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва аз хурдӣ ҷой додани эҳтирому садоқат ба обу хоки аҷдодӣ дар қалби онҳо дастуру ҳидоятҳо доданд. با خودی پای شما شهر آبادتر از بهتر روز به روز شهر آباد، شهر آباد، دیار آباد، محل آباد، تایسان آباد. با خودی پای جناب عالی چرا جان کدوم تیم سرا یک سخن دارم شما یک کاری کنید همین جناب مثلا میخوام آرزو دارم همین مثلا همین کدام نصیب بده این زکات شما سلام ما باید با مورد میرسیم تمام